ба ин духтар бемории каҷшавии устухон гузошта шуда, ҳоло ба воситаи маҳс табобат гирифта истодааст. ӯ дар вақти кӯдакӣ, яъне дар вақти инкишофи устухон беаҳамиятӣ зоҳир карда, ба ин беморӣ гирифтор шуд. имрӯз вай дар маркази табобатии Шоҳёр табобат гирифта истодааст. тарзи табобати ин гуна беморӣ бо усули мануалӣ устухондармонӣ сурат мегирад. духтури маркази табобатии Шоҳёр сабаби ба ин беморӣ гирифтор шуданро чунин шарҳ дод. ҳозир беморие ки мо ташхис кардем, ин бемории сколиоз, яъне қатъ шудани стумуҳра, каҷ шудан. сабаби пайдо шудани ин беморӣ бисёртар аз ҳисоби шиштан дар назди компютер ё ки мувозинати баданро гум кардан ё тамоман аҳамият надодан ба ин беморӣ гирифтор мешавад. вақте ки мо беморро пурсидем, сабаби каҷ шудани стумуҳраи ин бемор дар як парта дар мактаб 3 нафар талаба шидагӣ. парта асос ҷои 2 нафар. ин хел маҷбурӣ лозим нест. барои ҳамин ҳисоб вай шудагӣ стумуҳраи ин бемор каҷ шудагӣ ин дараҷаи 4. агар дараҷаи 1, 2, 3 бошад, тарзи табобаташ осон. лекин ҳозир мо кӯшиш мекунем ки беморро шифо тиему сиҳат шаванду аз ин каҷӣ вай халос ёбанд. маркази табобатии Шоҳёр соли 2012 ба фаъолият оғоз намудааст. дафтари асосии ин марказ дар шаҳри Душанбе буда, то имрӯз дар шаҳрҳои Хуҷанд, Бохтар ва Данғара филиали худро дорад. дар шаҳри Хуҷанд соли 2019 фаъолияти худро оғоз карда, 4 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин мебошанд. инчунин дар ин марказ тариқи якчанд намудҳои маҳс бемориҳои бадану буғумҳо, системаи асаб, системаи нафаскаши, ғадуди зери простата, бемориҳои асрихандрози гардан, тахтапушт ва чураи миён, гиёҳпизишкӣ беморонро табобат карда мешавад. духтурон мегӯянд ки дар муддати 7 рӯзи табобат шахси бемор табобат меёбад. аслан мо бо роҳи маҳси мануалӣ стумуҳраро табобат мекунем ва ба дараҷаи мо расидем ки мо ҳар як беморро бо кафолат табобат мекунем. яъне мо бо дили пур метавонем беморро бо кафолат табобат кунем. то ин дам ба маркази табобатии Шоҳёр бо шикояти бемориҳои сутунмӯҳра муроҷиат шудааст. духтурон мегӯянд бемории чураи миён дар муддати кӯтоҳ ба воситаи маҳс табобат мешавад. гуфта мешавад ки ҷарроҳӣ ба ин намуди беморӣ на ҳама вақт тавсия дода мешавад, яъне ба воситаи маҳс ва дар баъзе мавридҳо бо истифодаи сӯзандармонӣ табобат карда мешавад. кори мо мануалӣ, маҳси мануалӣ аст, устухондармонӣ, гиёҳпизишкӣ, маҳси умумӣ, яъне ҳамаш ба усули маҳс аст. дар баъзе вақт дорувориҳо ҳатман истифода мешаванд, барои он ки бе ин ҳам намешавад. баъзе инсонҳое ҳастанд ки бисёр шамол мехӯранд. барои шамолро аз бадани онҳо баровардан ҳатман мо доруҳоро истифода мебарем. баъзе устухонҳое ҳаст ки калсий намерасад, ҳатман мо калсий истифода мебарем. баъзе бемориҳо ҳастанд ки устухонашон мулоимтар ҳаст, яъне витамин намерасад, ҳатман мо ин доруҳоро истифода мебарем. духтурони маркази табобатии Шоҳёр дар он андешаанд ки барои ба ин гуна бемориҳо гирифтор нашудан шахс бояд бо варзиши сабук машғул шавад. ин марказ дар маҳаллаи 20 шаҳри Хуҷанд воқеъ буда, рӯзҳои душанбе то шанбе аз соати 8 то 17 ва рӯзи шанбе то соати 15 фаъолият мекунад. гузориши Ганҷина Олимова, Гулҳаё Камолзода ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилотии хабар.